ҳамдёрони азиз, салом алейкум. 1 апрели соли 2025 мебошад. ба шумо нишон медиҳам чӣ хел ман боғамро ба тартиб даровардам. манам хел буридем ва болои сим ҷӯй кардем. бар карда истодааст. инашам бар карда истодааст. ман писарамро гуфтам ки ҳамино намебандад, мондааст. ина намонед. ин хел бурикаша намонед ки намебандад. ани ғафсаш мебандад. ана ин мумкин бандад ғафстар аст. манам хел ду тараф мондем. ана инҷа бинед. ангури велеса буроварда мондем. велес чиқадар. ин велес да бурикаша мебандад. як беномус ангур аст. аллакай хушош намоён шудааст. дидед? анам хел мо ба тартиб бироварда буридем. акун ҳезумошро ҷамъ мекунему. як аппарат оварда ин алафоро мезанем. бо моҳи май бо мезанем, чунки баъд мотобулоқати ҷуфт мекунем. имсол барвақт ҷуфт намекунам, чунки соли гузашта дар ёдтон будам хел сел омада, ҳама бурда буд замина. барои имсол мо ҳозир сари барвақтарак ҷуфт намекунем. ман ҳамин алаф падарналад аз ҷои пайдо шуд дар тоҷикистон пур шуда рафтудааст. манам хел ҳамдёрони азиз, мо боғро ба тартиб даровардем. чӣ хел базева? ана инро бинед. ҳамаш болотар буровардем. соли аввал поён буд, ҷои ангур мебастаги шоли боло буровардем ки хушҳои ангур боло боисад, чунки бисёр шағолу рӯбоҳо бисёр хурдан. камтар боло буровардем ки хел болои мана ин симова баргош раваду ангур поёнтар истад, ангурам болотар истад, ки нигоҳбинаш осон шавад. худо хоҳад пул шавад. агар мо инҷо чойлоб месозем, лекин ҳатто пул шудана ҳам хел кани карда гардем. ҳамдёрони азиз, оянда формировкаи мо ҳамин мешавад. ҳамин хел мекунем. ҳамино ғавз шуд. ҳамин хел ду тараф ва тоҷики бур мекунем. ангури тӯйфи бурин ду бугум. на оянда мо ҳамин формировкаи боғро ҳамашро ҳамин хел кардани ҳастем. манам хел ду бугум як бугум мемонему мебурем, ё ду бугум монда мебурем. анашро мана инҷа соли оянда канда фурӯхта мешавад. ин ангур боло мондем ки чӣ ангур бошаду мо бинему. соли оянда мегӯям ки ба мо ангури чойлубите. баъд марҳамат амиро ба мо канда кундаи бақуввата мефурӯшем. баъд ҳамдёрони азиз, анинаш ангури беҳтарин ман медонам. иро ангури дубовски розавӣ. ин яке аз ангурҳои беҳтарини дунё. ҳамқадар базеб мешавад ки хай худо хоҳад ягон офати табиӣ набиёяд. агар ман ба шумо нишон медиҳам, тамошо мекунед. ана ҳамдёрони азиз, ин буд як наворе аз боғи ман. чӣ хел ман ба тартиб даровардам, чӣ хел формировка додем ва шакл даровардем. хай мебинем чӣ мешавад. бо худои таоло нишон медиҳад. хай гуфти бародарои бухоро ягон гап мешуд да. ҳамдёрони азиз, боғҳо кунед, обод кунед, аз худатон боғ монед. омада дар боғатон ҷумед, роҳат кунед. манамо имрӯз ана ҳамин катро соз мекунем. болояшро шифир мегирем. ман мехоҳам имсол моҳи май болои ин кат шабона хоб кунам. барои ин мо катро соз кардем. болояшро соз тахтаву тахтаашро овардем. акун болояшро имрӯз рафта бояд мо оҳанашро харидорӣ карда оварда. ман устод тухтасун ҳамсинфамро овардам, то ин ки мо болои инро соз кунем. ҳамдёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. боз наворҳо пешниҳод мекунам.